فلم يرد علی. رواه ترمذی. میگه رسول اکرم به پیش یک جوانی به پیش پیغمبر خدا گذشت که لباس سرخ داشت، هم شلواری سرخ داشت، هم لباس کرته سرخ داشت. با پیغمبر سلام گفت، پیغمبر سلام او را نگردانید. در شرح حدیث میگوید که پیغمبر خدا را از لباس این جوان نفارید، یعنی از پوشیدن لباس سرخ رسول اکرم منع کردند. رسول اکرم دوست می داشتند سفید را، دوست می داشتند سیاه را، دوست می داشتند لباس سبز را. خوبتر و بهترش اینا است، اگرچه در دیگر لباس ها هم صحبت ها هست، لیکن بهترینش رسول اکرم جدا کردن لباس سفید است. گفتند با لباس سفید گفتن حیات خودتان گذرانین و حتی در حالت مردن تانم کفن تانم از لباس سفید کنید. حلو سرشیدگی است. انشاءالله همینجا یک مسجد دو آشیانه در نظر گرفتگی هستیم و زیاده از 1000 آدم انشاءالله در همینجا باید که ما جای کنیم، زیرا که یک زمستان ما و شما گذرانیدیم، چند زمستان گذرانیدیم و چند بهارها را گذرانیدیم. حالت مردم را دیدیم که چه حالت در نماز خواندند. از این خاطر این خدا برکت دیاد. بعضی برادرهای ما از آن جمله اینجا حاجی عارف هم اشتراک دارند که خیلی یاردم کلانی کردن برای همین مسجد ما. انشاءالله این گونه مخلص ها ما داریم و این گونه جوانهای هستند که خداوند توفیقشان دهد، ما را کمک میکنند و این مسجد هم یک آبادی شهر ما و شما میشود، یک آبادی همین مسجد ما میشود. گفتن که همینجا یک یشی گرداندن در کار تای میلش اختیار دارند. السلام علیکم داملای خوش سخن. شخصی که پرسد ساعت چند شد، در این حالت ساعت 1:17 گذشته باشد، بگویی که 1:20 شده است، آیا این دروغ است یا نه؟ همون 1:17 گو آخه، همون 1:17 باشد بگو 1:17، در اصل دروغ می شود. وقتی میگو 1:17 هست، میگو 1:20 شد، دروغ می شود کو. از این خاطر این گپ در همون 3 دقیقه نیست، گپ در این که میگه الخیر عادتون و شر عادتون و نفس معتادتون. این نیکی عادت است، بدی هم عادت است، لیکن نفس یکی از اینا میگیرد. یعنی وقتی که تو یک بار دروغ گفتی، الکه برای تو دروغ گفتن آسان میشود، دفعه دیگر هم دروغ میگویی، 2 بار شد، الکه برای تو آسان است، دیگر 3 بار و 4 بار دیگر همین تا دروغ گفتن میگیری. وقتی دروغ گفتی، رسول اکرم میگه الکذاب لا امتی، دروغگو اصلا امتی من نیست. از این خاطر بهترین صورت شمین است چند باشد همون ساعت برای همون جواب گو. شما اگر تو 1:17 گوی وای نمیخندد یا تو را یگان دشنام نمیدهد، برعکس وای باز وقت چه عمیق‌تر میفهمد چیز جای زلال است. السلام علیکم داملای عزیز و گرامی، یک سوال دارم. من یک معرکه خرسندی یعنی توی دارم، آیا اجازت هست که بین عید رمضان و عید قربان گذرانم؟ زیرا میگویند که درست نیست. بین عید رمضان و بین عید قربان توی کردن یگان زللی ندارد، جایز است، یگان جای نقصش هم نیست. اگرچه میگویند این برادر، من فکر میکنم این از همان زنها هست که امروز چی فتواهای نادرستی در بین مردها پاش میکنند، لیکن خداوند مرد را با عقل گفته است، عقل مرد را از عقل زن بالا گفته است. همان مردها الحمدلله امروز شما داملا دارین، امروز شما دانشمندها دارین، از زن دا پرسیدن، از مادر دا پرسیدن، از یک زن همسایه دا پرسیدن، از یک داملا پرسید که آیا درست هست یا نه. یعنی این گونه فتواهای نادرسته که جمعه آینده یک جوان میگوید که مادرم میگوید که اگر کسی که Зери пош агар хаф кунад дар заминҳои ҷаннат мелушпад. Ина фатвои модараш. Ҳамон ҷавон шояд ки бечора ҳеҷ рӯзи ҷумъа дигар хаф накунад зери поша, ки ин заминҳои ҷаннат одама мелушпондааст. Ӯ ях аст заминаш. Ин гуна фатвоҳо ва ин гуна гуфторҳои он занҳо дар шумо аҳамият надиҳед. Ман барои шумо як ҳикоя мегӯям. Касе ки ҳамин ба гуфтори занаш мераваду пешвоҳоро гӯш намекунад, мегӯяд Хусрав зане дошт ба номи Ширин. Бо диққат бошен ҷавонҳо. Хусрав зане дошт ба номи Ширин ва боре мегӯяд дар қаср нишаста буданд. Ба ногоҳ мегӯяд як моҳигире ба пеши Хусраву Ширин гузар кард ва аз бас ки мегӯяд ин Хусрави Парвиз мегуфтанд, ин Хусрав ки бисёр моҳиро дӯст медошт, ба ин моҳигир гуфт барои ман як моҳӣ де. Як моҳии калонеро мегӯяд ин моҳигир дар пеши Хусрав гузошт ва Хусрав ки подшоҳ ки буд 4000 танга бароварда дар дасти моҳигир дод ва моҳигир ба ӯ дуо доду пушт гардониду аз қаср мехост ки берун шавад. Зани ӯ Ширин ба Хусрав чӣ гуфт? Гуфт шавҳар кори нодуруст кардӣ. Бин, шавҳар вақте ки аку ба гапи зан мекунад чӣ ҷазо мегирад? Гуфт бисёр кори нодуруст кардӣ. Гуфт чӣ гуна? Гуфт ту як моҳигира гуфт дар бадали як моҳӣ 4000 танга додӣ. Гуфт ин хайр мешавад, залале надорад. Гуфт агар фардо як хизматгори ин қасри ту пеши ту ояд ва моҳона талаб кунад, ту агар 4000 танга ба ӯ диҳӣ, мегӯяд эй Хусрав, ман дар назди ту қадри ҳамон мисли ҳамон моҳигир қадр доштаам ки 4000 тангам додӣ. Агар кам диҳӣ, мегӯяд нахоҳ ки ман қадри ҳамон моҳигир дар назди ту қадр надошта бошам. Хусрав дарҳол дар ин гапи зан мегӯяд фирефта шуд ва гуфт рост мегӯӣ. Гуфт ман аллакай молро таслим кардам, беадабӣ мешавад ки вая файрод карда аз дасташ боз 4000 тангара гирам. Гуфт на, гуфт ина як кор мекунем, алҳол фарёдш кун ва ба ӯ бигӯ ки ин моҳие ки назди мо гузоштӣ нар аст ё мода. Агар гӯяд ки нар аст, бигӯ барои ман мода дар кор. Агар гӯяд мода ҳаст, бигӯ нар, ман моҳии нар мехӯрам. Ин саёд ки одами зирак буд, дар ҳол вақте ки фарёд кард гуфт эй саёд, гуфт эй моҳигир, ин моҳие ки назди мо гузоштӣ нар аст ё мода? Гуфт Хусрав, гуфт худо туро раҳмату мағфират кунад, ин моҳие ки ман назди ту гузоштам ин хунасо ҳаст, нару мода ҳаст. Бисёр одами зирак буданд. Хусрав хушаш омад, бениҳоят мисли шумо вори ханда кард ва гуфт хазинадора гуфт 4000 тангаи дигараш тин. Гуфт 4000 тангаи дигарро гирифт. Тангаҳои он ченхай мисли оҳан буд, 8000 танга шуд. Болои гардан бор карду хост аз қаср берун шавад ки як тангаи ҳамон мегӯяд дар замин зад ва ҳамон 8000 тангара бо ҳамон вазни вазнин дар замин мегӯяд гузошту як тангара гирифт дар ҷайбаш андохт. Боз хост ки дар пушташ бор кунад ки ин кори ӯ ҳам ба Ширин хуш наомад, ба зани Хусрав. Гуфт Хусрав, гуфт ин саёда бин чӣ амали нозиште дорад. 8000 тангаш додем, як тангае ки дар замин афтид ҳамона хам шуда гирифт, нагузошт ки як ғуломи ту ҳамон та мегзарада ҳамонро гирад. Хусрав гуфт дар асл, гуфт ин қадар одами мумсик будааст. Фарёдш кард, гуфт инҷа биё. Гуфт саёд, ман туро 8000 танга додум, ин қадар вазни вазнина, гуфт барои як танга шуда ӯро дар замин партофтиву як тангара гирифтӣ, як раҳме дар вуҷуди ту набуд. Гуфт Хусрав, гуфт худои меҳрубон, гуфт тура ғайратта зиёдар бигардонад. Ту медонӣ ки ман барои чӣ ин як тангаро гирифтам? Гуфт барои чӣ гирифтӣ? Барои гуфт дар ин танга сурати шумо ҳаст ва дар ин тарафаш гуфт номи шумо ҳаст. Ман нагузоштам ки агар ин дар замин бошад ин беҳурматӣ мешавад, нафаре ӯро мисол зери по кунад. Хусрав боз хушаш омад, гуфт 4000 тангаи дигар диҳед. Гуфт 12000 танга ин саёд аз пушти маслиҳати занаш залал диданд. Ва чӣ гуфтанд? Гуфтанд вой ба ҳоли касе ки бо гапи зан чикор мекунад, рафтор мекунад, дар ивази 1-2 залал мебинад. Аз ин хотир аз шумо ҳам хоҳиш мекунам ки ҳар як масъалае ки шумо мепурсед аз пешвоҳотон пурсед. Занҳои шумо на мадраса хондааст, занҳои шумо на оята мефаҳманд, занҳои шумо на ҳадис пайғамбарро мефаҳманд. Онҳо чӣ медонанд ки байни иди Рамазон ва иди Қурбон тӯй кардан дуруст аст ё на? Лекин ман ба шумо мегӯям ки агар ин гуна тӯйҳое ки ин бародари ҳоҷӣ кардааст аз арақнӯшӣ бошад, аз раққоса бошад, аз фисқу фасод бошад, аз суханҳои лаҳв бошад, дар тамоми сол кардани ин ҳаром аст. На як байни иди Рамазон ва иди Қурбон. Тамоми сол да агар шумо кунین барои шумо чӣ аст? Гуноҳ пайдо мекунад халос. Ассалому алайкум домлои муҳтарам, як савол дорам. Оё дар тӯй оят хондан дуруст аст ё на? Ё хатми Қуръон кунам? Зеро мегӯянд ки дар хурсандӣ оятхонӣ мусибат меорад. Офарин. Арақ додан мусибат намеорад. Дар $300 ва $500 як духтари фоҳиша дар байни ҳавлии мо ва шумо по мезанад, мусибат намеорад. $1000, $2000 дар як сароянда аз ким кадом маконе гирифта меорем, мусибат намеорад. Духтарҳоро фатта мепӯшонем, пеши ҳазрати Амирҷон мебарем, мусибат намеорад. Маъракаҳои серхароҷоту бемаъние ки дар хонаҳои мо ва шумо рух медиҳад, ино мусибат намеорану як ояи Қуръон ки дар маърака хонда шавад мусибат меорад. Худтон муқоиса кунед, мусибат дар оят хондан аст ё мусибат дар ин маъракаҳое ки ман ёдовар шудам? Хуш ба ҳоли он бародаре ки дар маъракаи ӯ садои Қуръон аст. Хуш ба ҳоли он бародаре ки дар тӯи ӯ мавъиза ҳаст. Хуш ба ҳоли он бародаре ки дар хонадони он хатми Қуръон мешавад. Ино баракот ҳастанд. Пайғамбари Худо мегӯяд ма мин қавмин яқумуна мин маҷлисин лам язкуру ллоҳа таъала фи илла қому ан мисли ҷифати лҳимор. Дар кадом хонае ки агар тӯй шавад, дар кадом хонае ки агар никоҳ шавад, дар кадом хонае ки агар худоӣ шавад, бо истилоҳи имрӯзае ки мо худоӣ мегӯем, яъне хайри эҳсон шавад, агар дар он хона агар амри маъруфу наҳи мункар нашавад, он мардум, пайғамбари Худо гуфтанд, онҳо неъматҳои ҳалол кардаро нахӯрданд, онҳо аз он шӯрбову ошу меваҷоте ки ин бечора харидааст ӯро нахӯрданд, балки инҳо аз гӯшту пӯсти хар хӯрдаву хеста хонаҳошон рафтанд. Дар маъракае ки агар ёди Худо нашавад, дар маъракае ки агар як ҳадиси пайғамбари Худо таҳлил нашавад, он маъракаро Расули Акрам бо як хари мурда ташбеҳ доданд. Ва ӯ инсоне ки $1000 ва $2000 да ин неъматҳоро барои мардум харидааст, вай гӯё ки ин пула дар як роҳи фисқу фасод ҳавола кардааст, вай дар назди Худо аҷру савоб намегирад. Ин ҳадиси пайғамбар аст, ин ягон ҳадиси ман нест. Ва шумо яқин донед, Худо сураи Алҳоқ дорем мо шумо, пораи 30, шояд аксари шумо донед. Сумма латусъалунна явмаизин ани наим. Албатта ба албат, инҷа нун, нуни сақила мегӯянд, нуни таъкидист. Сумма латусъалунна, албатта ба албат Худованд дар рӯзи қиёмат шуморо аз ин неъматҳо мепурсад. Ани наим, аз ин неъматҳое ки мехӯрен Худованд шуморо мепурсад. Ибни Аббос, Худо раҳмату мағфираташ кунад, шоҳи муфассирон, дар тафсири Ибни Касир мегӯяд ки аз кадом неъматҳо мепурсад Худованд? از ابن عباس پرسیدند کدام نعمت هاست؟ حضرت عباس چی گفتند؟ از گوش، از چشم، از دهان، از دستها، اینا نعمتی هستند که خدا بر ما داد و از اینها در روز قیامت خداوند میپرسد که اینها را ما در کدام راه صرف کردیم. حضرت سعدی چی میگوید؟ چشم از برای دیدن آیات قدرت است. بیایید یک نظر کنیم که همین نعمت‌های خدا داده است، این چشم برای تماشا کردن همون فسق فساد است یا برای یگان چیز دیگر است؟ بیاین سعدی را گوش کنین. چشم از برای دیدن آیات قدرت است. آیات گفتن نشانه ها. شما میگید با این چشم این آسمان بی کنار تماشا کنید، شما با این چشم این آسمان بی ستون تماشا کنید، شما با این چشم این ستاره هایی که از زمین دیده کلان هستند و یکدیگر قطع حرکت دارن و با یکدیگر نمیرسن، این قدرت ها را مشاهده کنید. با این چشم شما این بحرها در نظر کنید که این قدر حیوان ها در داخل او رزق روزی یافته خورده ایستادند، اینها را شما نظر کنید. این چشم برای او هست. میگوید این چشم برای او است که شما قدم زنان مسجد بیایید. چشم از برای دیدن آیات قدرت است. گوش از پی شنیدن اخبار حکمت است. این گوش ها میگه باید که حکمت شنوند، اینها باید آیت قرآن شنوند، اینها باید موعظه را شنوند، اینها باید که پند و نصیحت شنوند. در آخر چی گفت سعدی؟ بین چی یک سخت برای کسانی که این گوش و این چشم، این گوش و این چشم اگر در راه خودش صرف نشود چی میگوید؟ هرگر که حق نبیند و حق نشنود کسی، آن چشمی که حقیقت نمیبیند، آن گوشی که حقیقت را نمیشنود، هرگر که حق نبیند و حق نشنود کسی، کور و کر است بلکه از آنم فروتر است. وای کور است، وای کر است، بلکه از اونم دیده پستر است. خدا در قرآن میگه، سوره اعراف است والله اعلم یا انفال است، اولئک کالانعام بل هم اضلوا اولئک هم الغافلون. این کسانی که این اعضاها را در راه نادرست صرف میکنن، اینها اولئک کالانعام، انعام گفته چارپا را میگن، اینها گو مثل چارپایان هستند. بل هم اضلوا، اینا از چارپای ها هم دیده پستر هستند. اولئک هم الغافلون، این کسانی که این اعضاها را در راه نادرست صرف میکنن، اینا از حیوان هم دیده پستر و در غفلت هستند. خدا میگوید البته در توی خانه آیت خواندن مصیبت نمیارد، بلکه این کارهای ناروا و نادرست و این معرکه های سیر خراجات و سیر اسراف شما برای شما مصیبت میارد. یک مصیبت شمین است که شما را قرضدار میکند. دیگر مصیبت شمین است که فرزندهای شما را در بدر کرده است، بیچاره در ملک‌های غریبی کار کرده ایستاده. السلام علیکم داملای عزیز و گرامی، خدا شما را عمری دراز و تنی صحت دهد که ما از شما بی نهایت استفاده زیاد میبریم. درباره ثواب صلوات چی ثوابی دارد؟ من هر روز 100 بار صلوات میگویم. التماس برای من چیزی خبر دهید. عبدالرحمن ابن عوف یکی از صحابه پیغمبر است، بسیار آدمی با دولت بودند. میگوید باری میگوید به پیش یک درختزار خرما گذشتم، نگاه کردم که حبیب خدا پیشانی مبارک در زمین گذاشتگی بود، سجده داشت. ایستادم کی حبیب خدا سرش را می بردارد. Абдурраҳмон ибни Авф мегӯяд монда шудам. Ҳабиби Худо сарша намебардошт. Фикр кардам ки ин ҷони ҳабиби Худо ба осмон парвоз карда бошад, ё тасаввур кардам ки аз қолаби ҳабиби Худо ҷон ҷудо шуда бошад. Баъд мегӯяд муддати дарозе ҳабиби Худо сарашро бардошт ва бо ӯ салом кардам ва гуфтам ай ҳабиби Худо, ин қадар саҷдаи тӯлонӣ кардӣ. Мегӯяд гуфт алҳол дар саҷда будам ки Ҷабраил омада буд. Бо Ҷабраили амин суҳбат доштам ва аз назди Парвардигор омаду бар ман салом фиристод ва баъди салом гуфт ки бо расули Худо бирасон ки ман салла алайка саллайту алайҳи фасаҷадту шукран лиллаҳ. Дар ҳолати саҷда будам ки Ҷабраил омаду гуфт эй ҳабиби Худо, аз Парвардигор ба ту салом овардам. Ва баъди салом гуфт ки ба тамоми умматҳот хабар биде ки кадоми онҳо агар гӯянд ки Аллоҳумма салли ала Муҳаммад ё гӯянд ки саллаллоҳу алайка ё расулаллоҳ ё гӯянд ки дуруду раҳмат бод бар расули Худо, саллайту алайҳи, ман ки парвардигори онҳо ҳастам, ман 10 раҳмат дар номаи аъмоли онҳо менависам. фасаҷадту шукран лиллаҳ. Ман ин саҷдаи тӯлонӣ як саҷдаи шукронае буд ки ин марҳамати илоҳиро бубин ки касе ки бар ман салавот мефиристад, Худованд бар ӯ 10 салавот мефиристад. Ин саҷдаи тӯлонӣ ман баҳри ин буд. Яъне касоне ки агар бо расули акрам салавот мефиристанд, тасаввур кунанд ки аз назди Парвардигор дар ҳар салавоташон 10 савоб, 10 савоб ва 10 раҳмати илоҳӣ дар номаи аъмолашон китобат мешавад. Пайғамбари Худо мегӯяд албахил ман зукирту индаҳу фалам юсалли алайҳ. Бахилтарини шумо ки ҳаст? Бахилтарини шумо он касе ҳаст ки номи ман дар ҳамон маърака ёд шаваду вай дар рӯҳи ман, вай бар ҷасади ман салавот нафиристад. Вай бахилтарини уммати ман дар байни уммати ман ҳаст. Хуш ба ҳоли он бародароне ки доим салавот мефиристанд. Як Абдулҳамид гуфтагӣ Абдулвоҳид ибни Зайд мегӯяд ҳаҷ рафтам, дар ҳаҷ мегӯяд як ҷавонеро дидам ки ҳар гоҳе ки ҳар паҳлӯ мегашт мегуфт Аллоҳумма салли ала Муҳаммад, мехест Аллоҳумма салли ала Муҳаммад, менишаст Аллоҳумма салли ала Муҳаммад. Ман гуфтам ин қадар ту салавоти пайғамбарро зиёд мегӯӣ? Гуфт ин як сире дорад. Эй Абдулвоҳид, ман соли гузашта бо ҳамроҳи падарам ҳаҷ омадум ва дар ҳамин нисфи роҳ будем ки падарам аз ҳаёт гузаштанд. Шаб шуд, нигоҳ мекунам ки ҳамон чеҳраи нуроние ки падари ман дошт, чеҳраи падарам ба сиёҳӣ мубаддал гашт. Чеҳраи падарам бениҳоят сиёҳ шуд. Хеле ғамгин шудам, зеро сабаби сиёҳӣ ин сабаби ягон бадбахтие мешавад. Чаро чеҳраи падари ман сиёҳ шуд? Ман ки доим салавот мегуфтам ва ҳама вақт ки ин одати ман буд, вазифаи ман ки буд, шаб мегӯяд дар хоб нигоҳ кардам, як марди хеле зебои назди ман омад ва ман пурсон кардам эй дӯсти Худо, шумо ки ҳастин? Гуфт ман расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ҳастам ва омадам ва ин чеҳраи сиёҳе ки дар падари ту пайдо шуд ва туро ғамгин гардонид, барои оне ки ту доим бар ман салавот мефиристӣ, ман аз Парвардигори худ талаб кардам ки рӯи чеҳраи ин фарзанде ки доим салавот мегӯяд, чеҳраи ина Парвардигорро бо асли худаш мубаддал бигардон. Ва маро Парвардигорам иҷозат дод ва алҳол ман مسح در بالای چهره پدر تو کردم و چهره پدر تو مثل اوله شد. از خاطر چی؟ از خاطر که تو دائم در زبانت اللهم صل علی محمد و علی آل محمد داری. از این خاطر این وظیفه هر کدام ما و شما هست. بزم این صلوات گفتن باز با سنت های پیغمبرم چنگ زدن در کار. فقط صلوات چگویم و لیکن با سنت هاش اهمیت ندهیم، این معنی نداره. محبت باید جدی باشد. از روی محبت میگوی. حضرت امام ازهری را پرسیدن ما معنا محبت العبد لله و للرسول؟ ای عالم زمان، کسی گوید که من پیغمبر خدا را دوست میدارم، کسی گوید همین خدایی که مرا خلق کرده است دوستش میدارم، آیا وی باور کنیم یا نه؟ امام ازهری گفتن اینجا گفت یک تجربه هست برای آن که وی شما فهمین که وی دروغگو هست، وی از روی زبان میگوید یا از تحت دل. اینجا گفت امرش همین است که الطاعت لهما والاتیان فی امرهما. نگاه کنین که آیا وی پیروی قرآن و پیروی حدیث های پیغمبر هست یا نه. اگر آن چیزی که خدا گفته است، آن چیزی که پیغمبر گفته است، اگر عمل کننده باشد، یقین دانین که وی محب خدا و محب پیغمبر است. لیکن اگر گوید من خدا را دوست می‌دارم، پیغمبر را دوست می‌دارم، اینا مرحمت نگاه کنین که رفتم حج کردم، 3-4 هزار دلار صرف کردم، یکی وقتی معرکش از عرق نوشی و وقتی که اگر در خانهش فسق فساد شود، ویا کی باور میکنه؟ کی باور میکنه؟ آدم مسلمان باور نمیکنه. و آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمین. انشاءالله ما با شما باز مگرم سوال جواب کنیم، زیرا بینهایت سوالهای زیاد است و سوالهای هستن باور کن از موضوعهای جمعه دیده مهم هستند. اگرچه موضوعهای ما در پیش هستند، انشاءالله با شما باشیم، زنده و سلامت باشیم. فقط شما دعا کنین که خداوند عمر ما را دراز گرداند و تن صحت بر ما نصیب گرداند. انشاءالله هر یک خواسته که از شما باشد و هر یک موعظه که یعنی قوت ما در او میرسیدگی باشد، ما به سمع شما انشاءالله حقیقت چه میرسانم. لیکن این سوال هایی که الحال در خاندان دارم، به کمش 50 سوال دیگر در خانه است، همه آنها جواب میگوید. لیکن بعضی سوال ها را من جواب نمیگویم. کسی که فهمد که سوالش جواب نشد، وی بر من مراجعت کند، زیرا وی بین این مجلس نیست. سوالای هستند که معنی ندارند، سوالای هستند که یک سوالی نمی یک کوچگی هستند. مثال همی پیاز به پاد به شطه بزنید چیکار میکنه؟ یا که مثال دیگر یک مسئله هایی که هیچ حاجت نیست اونها را جواب گفتن. ما همون مسئله های جدی و اساسیش را جواب میگوییم. اینجا در یک قطار برادرها در این مسجد ما یاردم کردن. از آن جمله یک برادرمان جمعه پیشین ابراهیم از دوشنبه یک بلندگویک آورد که اینجا در نزد من ایستادگی هست. فراموش کردیم دعاش کنیم، دعا بتیم. کسم از دوشنبه زیارت آمده بودند. و یک برادر دیگر هم در بازار گوشت میفروشند که چند بار یاردم ها در این مسجد کردند. اون برادرم در حقش دعا میکنیم. و اینجا نام هایی که هست مثل اکای محمدالله از این محله ما نزدیکتر بالاتر، اینم یاردم خوشت دراز کردن در این مسجد. برادرمان قوت بچه حاجی شریف از کاریز. خب و این صندوق خیریه که داریم، اینم الحمدلله که از اینم خیلی کمک های زیاد علاکه در دادن معاش این مسجد، در این تعمیر مسجد صرف شده ایستادند. یعنی کسانی که مبلغ های زیاد نمیتونند داده، میتونند که با هم مبلغ های کمی که دارند در همون صندوق خیریه انشاءالله هر کس موافق همون قوتش در نزد پروردگار ثواب میگیرد. اگر همون آدم هایی که دست نارسند لیکن نیت های نیک دارند، میگوید اگر من مثل فلانی اگر دولت داشته باشم، من این مسجد مثال خودم Бисёри бачаҳое ҳастанд, бовар кунед, ба Худо қасам мехӯрад, ки агар ман давлат дошта бошам, ҳамагиша дар роҳи Худо сарф мекунам. Лекин чикор кунам ки давлат надорам? Иншоаллоҳ вай ба нияташ, ба ҳамон нияти неке ки дорад, ба ҳамон нияти некш муваффақ мешавад. Шумо агарчи баъзе пулам ки надошта бошем, фақат дуо кунед дар ҳар намозтон, ки Худованд ҳамин иморатҳои масҷид касе монеъ нашавад. Барои душманҳои масҷидам зиёд ҳастанд, нохоҳони масҷидам зиёд ҳастанд. Коре кунед, дуо кунед, ки Худо дили онҳоро нарм кунад. Як нафаре мегӯяд, дар Ироқ мегузашт, мардуми Ироқ бисёр бечора камбағал буданд. Гузашт, мегӯяд, дид ҳоли мардума ки бениҳоят хароб аст. Мардум ҳатто як тикаи ноне намеёбанд ки хӯранд. Ва ин мард чӣ гуфт? Гуфт, агар Парвардигоро, ин кӯҳи баланде ки дар пеши ман аст, агар ҳамина ба гандум мубаддал кунӣ, қасам ба азаматит ки ҳамина дар мардуми Ироқ таслим мекунам. Мегӯяд, як нидое аз осмон омад, ки эй фалонӣ, дар номаи аъмоли ту садақа кардани мисли ин кӯҳи гандум нависонда шуд, зеро нияти ту нияти нек буд. Он бародароне ки албатта надоранд қувват, лекин ниятшон хайр аст, иншоаллоҳ баробари ҳамон касоне ки сум медиҳанд, масҷидҳо таъмир мекунанд, савоб мегиранд аз рӯи нияти некашон. Фақат бадхоҳ набошед, фақат нагӯем, ки ин қадар масҷид зиёд шуд, масҷиди бисёр чӣ дар кор? Масҷиди бисёр дар кор аст. Масҷид ҷои таълим аст, масҷид ҷои як тарбия ҳаст. Дар масҷид алҳол шумо омада иштирок кардем, чӣ залал дидем? Ягона ҷое ҳаст ки дилҳои шумо нарм мешавад, дилҳои шумо ором мегирад. Як ҳафтаина ҳамон тамоми вазниниҳо ва мондагиҳои шумо ҳама гум мешавад. Расули акрам мегӯяд: ликулли шайъин сиқолатун ва сиқолатул қулуб зикруллоҳи азза ва ҷал. Ҳар як дил занг мезанад, лекин барои ҳар як ва ҳар як олатҳои дунёҳӣ ҳам занг мезанад, мисли оҳан занг мезанад. Лекин як пора наждака мегиранд, ҳамон занга мешаканд, тоза мекунанд. Расули акрам гуфт, дилҳо ҳам занг мезанад, лекин дилҳои зангзадаро чӣ тоза мекунад? Зикруллоҳи азза ва ҷал. Фақат панд мавъиза, фақат ёди Худо, фақат хондани Қуръон занги дилат дур мекунад. Ягона масҷид ҷое ҳаст, ки дар давоми як соат зангҳои дили шуморо ҳамаша мехӯрад, нобуд мекунад.